салом дӯстон, Муҳаммад Салоҳ мехоҳад беҳтарин дар олам бошад. Барои беҳтарин будан ба футболбози мисрӣ ҷоизаҳои инфиродӣ лозим нестанд. Ӯ пеш аз ҳама дар бораи дастааш андеша мекунад ва баъдан атрофи омори инфиродии худ фикр мекунад. Дар ин бора худи Муҳаммад Салоҳ дар яке аз мусоҳибаҳояш гуфт. Ғайр аз ин, бозингари мисрӣ ошкоро Френс футболро ба сиёсатбозӣ айбдор кард. Салоҳ айни ҳол дар ҷоми Африко қарор дорад ва ин гуна суханҳоро ӯ бисёр ба забон меорад. Барои маълумот бояд гуфт ки Миср бо беҳтарин футболбози ҷаҳон аз Нигерия мағлуб шуд. Ҳамаи мо нағз медонем ки бо як марди ҷангӣ ҳеҷ кор карда намешавад. Мо интервюи махсуси Салоҳро дар охир мондаем. Ҳоло бошад ду хабари коғазпеч пешниҳоди шумо мегардад. Дӯстон, футболи даставӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро тоб рақобатҳо интизоранд. Тоттенхем баъди мағлубият дар бозии аввал кӯшиш мекунад қасдияшро аз Челси гирад. Дар Суперкубоки Италия Интер ва Ювентус байни ҳам рақобат мекунанд. Аммо бозии асосии соли 2022 ин рақобати Барселона бо Реал Мадрид аст. Кадом даста дар Эл Класико ғолиб мебарояд? Тамошои бозиҳоро бо 1х ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё. Вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Як сиёсатмадори белгитабор футболбози мунтахаби ин кишвар Эден Азаро сахт танқид кард. Ин танқид ҳамаи танқидҳоро танқид аст. Гап на танҳо сари бозии заифи Азар меравад. Он ҷо сухан дар бораи намуди зоҳирии Азар аст. Азар танҳо як бачаи фарбе асту тамом. Ӯ умуман аз футбол дур аст. Сармураббии Белгия ин мутахассиси джентлмен ҳам ба кор тавре нигоҳ мекунад ки гӯё хеле хаставу бемадор шудааст. Дида мешавад ки чӣ гуна ӯ аз ҳамаи ин бесару сомонӣ дар футболи Белгия безор шудааст. Умедворам ки хато намекунам, аммо ман дигар ба тими миллии Белгия бовар надорам. Белгиё албатта насли тиллоӣ доранд ва он борҳо мавриди танқид қарор гирифта буд. Вале дар худи дохили Белгия ва бо чунин лаъни дағал аввалин бор Белгиё танқид карда мешаванд. Ҳамчунин фарбеҳӣ на ҳамеша маънои бозингари бад буданро медиҳад. Роналдои бразилиян ба истилоҳ хирсак буд, вале ҳеҷ кас ӯро дарёб намекард. Барои насли тиллоии Белгия як имконияти дигар хоҳад буд. Ин чемпионати ҷаҳони Қатар 2022 мебошад. Баъд аз он дигар бӯи умед аз ин даста нахоҳад буд. Азар ҳам дар чанд бозии ин мавсим бо сабаби осеби бозингарони Реал дар ҳайати асосӣ буд ва бозии хуб нишон дод. Аз ҷониби коршиносон ӯ баҳои хуб гирифт, вале ӯ бозингаре нашуд ки интизораш буданд. Жоао Феликс чанд сол аст ки аз сатҳи бозингари хуб ба зинаи футболбози бузург баромада наметавонад. Ба Атлетико ин ҷавони португалӣ ба ҳисси як ситораи дурахшон ва ояндадор омад. Дар Мадрид ин бозингар то охир маҳорату малакаи худро кушода натавонист. Дар ин мавсим Феликс бо сабаби осебаш дар қисми зиёди бозиҳо ширкат карда натавонист. Дар лаҳзаҳои бисёр душвор дастаи шаҳри Мадридро кӯмак карда натавонист. Ҳамакнун хабар дода мешавад ки бозингари португалӣ метавонад ба Англия равад. Талабгорони Феликс кам нестанд. Яке аз онҳо Манчестер Сити мебошад. Ба Атлетико ҳамлагар лозим аст. Суарези солҳои қаблиро дигар бо микроскопҳои бузургтарини олам пайдо кардан душвор. Атлетико мехоҳад ба сафи худ ҳамлагари дастаи Бенфика Дарио Нунесро ҷалб созад. Ин ҳуҷумкунанда дар маркази таваҷҷӯҳи бисёр дастаҳо қарор дорад. Хабар дода мешавад ки Ньюкасл аллакай 60 миллион евроро барои ин ҳамлагар пешниҳод кардааст. Аммо Бенфика мехоҳад то охири мавсим интизор шавад. Португалиё бовар доранд ки Атлетико маблағи бештарро пешниҳод хоҳад кард. Барои харидани ин футболбоз ба мадридиё маблағ лозим аст ва ин пулро Атлетико аз фурӯхтани Феликс ба даст оварда нест. Салоҳ дар чемпионати Африка иштироки худро бебарор оғоз кард ва ҳам як-ду сухан гуфт ки ин ба одамони боло писа намеояд. Ман он қадар ғами ҷоизаҳои инфиродиро намехӯрам. Агар аз ман пурсон шаванд ки оё ман беҳтарин бозингар дар ҷаҳон шудан мехоҳам ё ин ки не, ман дар ҷавоб бешаку тардид ҳақ хоҳам гуфт. Ман ҳамарӯза барои беҳтар шуданам меҳнат ва ҷаҳду талош дорам. Агар ман гӯям ки дар бораи беҳтарин футболбози ҷаҳон шудан андеша намекардам, ин фиреб хоҳад буд. Ман дар ҳақиқатам аз он меандешам ки рӯзе беҳтарин бозингари ҷаҳон гардам. Аммо агар ба ман туби тиллоро надиҳад ҳам ман аз ин ростӣ он қадар зиёд хавотир нахоҳам шуд. Дар ҳаёт ҳамаи чиз оли ҷараён дорад. Дар баъзе аз ҳолатҳо чунон менамояд ки ҳама ин танҳо сиёсат асту халос, гуфт Салоҳ.
бетуби тилло Салоҳ хоҳ хурсанд бошад хоҳ на, бисёриҳо аз оғози соли 2022 бозингари мисриро яке аз муддаиёни асосии ҷоиза дар соли 2022 ҳисоб мекунанд. бархе аз коршиносони соҳа Салоҳро айни ҳол бартар аз дилхоҳ футболбоз шумурда ӯро дар сафи пештарин мегузоранд. вале як чизро набояд фаромӯш кард ки барои гирифтани ҷоизаҳои инфиродӣ натиҷаҳои даставӣ нақши муҳим доранд. барои мисол айни ҳол ба Салоҳ мусобиқаи ҷоми миллатҳои африқо метавонад кӯмаки хеле калон бирасонад агар ӯ бо мунтахаби миср ба натиҷаҳои бузург дар ҷоми африқо ноил шавад. ин як қадами бузург барои гирифтани овозҳо ва баъдан ҷоиза хоҳад буд. дар ин мусобиқа вингери ливерпул аллакай як бозиро гузаронд. ин рақобат бар зидди Нигерия буд. маъз ҳамин бозӣ нишон дод ки Салоҳ бо ин даста ва чунин ҳамдастагон ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ мешавад. ба ҳамин том дӯстон боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.